мулоқоти Рустами Эмомалӣ бо Владимир Путин ва дидори Саида Мирзиёева духтари президенти Ӯзбекистон бо нахуствазири Русия гумонзаниҳо дар бораи интиқоли қудрат дар ду кишварро зиёдтар кардааст. ҳар ду фарзанди раҳбарони аввали Тоҷикистону Ӯзбекистон моҳи гузашта дар Москав буданд ва доир ба тақвияти ҳамкориҳо гуфтугӯ доштанд. Хабарнигорони радиои Озодӣ ин мавзӯъро бо коршиносон дар миён гузоштанд ва қабл аз барнома дар суҳбате бо ҳамкорам Тоҳири Сафар пурсидам ки ба чӣ далел таҳлилгарони сиёсӣ сафарҳои ахирро раванди интиқоли қудрат дар ду кишвар медонанд. русия муддатҳост осиёи марказиро ҳавзаи нуфузи худ медонад. агарчи иттиҳоди аврупо ва чин талоши зиёде барои тавсеяи ҷойгоҳ дар минтақа карданд, вале кишварҳои осиёи марказӣ русияро ҳамчунон як бозигари бузург дар иқтисоди худ мешуморанд ва ризояти Москав дар таъини раҳбари нав барояшон фавқулода муҳим аст. як устоди донишгоҳ дар душанбе бо шарти зикр накардани номаш ба радиои Озодӣ гуфт, Москав ба раҳбарони худкомаи Осиёи марказӣ паём мефиристад, ки ба ҷои баргузор кардани интихоботи демократӣ қарори онҳоро дар мавриди тарбияти фарзандон ё дастнишондиҳандаҳо барои риёсати ҷумҳурӣ дастгирӣ мекунад. Владимир Путин чанде пеш бо Рустами Эмомалӣ, писари калони Эмомалӣ Раҳмон, мулоқот кард, ки ӯро вориси асосии падараш медонанд. Брюс Панир, таҳлилгари умури Осиёи марказӣ, мегӯяд, пуштибонии Москав ҳатто қабл аз интиқоли қудрат ҳам барои кишварҳои Осиёи марказӣ ҳаётист. Русия аз замони ба даст овардани истиқлол дар Тоҷикистон пойгоҳи низомӣ дорад. бузургтарин шарики тиҷоратии кишвар низ аст. аз ин ҷиҳат дастгирии Кремл ҳам дар ҷараёни интиқоли қудрат ва ҳам пойдории он дар оянда муҳим аст. поёни иқтибос. чанде пеш Саида Мирзиёева, духтари калонии раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон, бо Михаил Мишустин, нахуст-вазири Русия, мулоқот кард. Мирзиёева 40-сола дастёри аввали президент ва дуввумин мақом дар дастгоҳи раёсати ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. таъини Рустами Эмомалӣ ва Саида Мирзиёева дар мақомҳои ҳукуматӣ ва бо суръат боло рафтани онҳо дар зинаҳои ҳукумат гумонзаниҳоро ба вуҷуд овард, ки падарони онҳо роҳро барои ворисони худ ҳамвор мекунанд. мулоқотҳо дар Русия ҳам ба ин гумонзаниҳо афзудааст. суоли дигар аз ҳамкорам ин буд ки Русия аз интиқоли қудрат дар кишварҳои Осиёи марказӣ чӣ манфиат мебинад? коршиносоне ки радиои Озодӣ бо онҳо суҳбат кард, гуфтанд, ки агар раҳбарони Осиёи марказӣ дар пайи интиқоли қудрат ба ворисони худ ва ҷӯёи дастгирии Москав бошанд, Русия ҳам дар пайи ҳифзи нуфузи худ дар миёни ворисон аст. мулоқотҳо дар замоне сурат гирифт, ки иттиҳоди Аврупо дар як нишасте ваъда дод дар Осиёи марказӣ, ки сарватҳои зеризаминии зиёд дорад, миллиардҳо доллар сармоягузорӣ мекунад. ӯзбекистон моҳи апрел нишасти нахустини иттиҳоди Аврупо ва Осиёи марказиро дар шаҳри Самарқанд мизбонӣ кард ва дар он Урсула фон дер Лейен, раиси Комиссиони Аврупо, ва Антонио Коста, президенти Шӯрои Аврупо, ширкат доштанд. дар нишаст ваъда доданд, ки бар асоси як барномаи бузург иттиҳоди Аврупо дар Осиёи марказӣ 12 миллиард евро сармоя мегузорад. ин маблағ бар иловаи 10 миллиард евро аст, ки иттиҳоди Аврупо соли 2024 барои тақвияти роҳҳои иртиботӣ ва боркашӣ дар минтақа ваъда дод. Урсула фон дер Лейен нишасти иттиҳоди Аврупо ва Осиёи марказиро ҳамкориҳои стратегӣ номид, ки ин ба Русия ҳатман хуш намеояд, чун таърихан дар ин кишварҳои собиқи шӯравӣ нуфузи зиёд дорад. айни замон чин аз назари сармоягузорӣ ва тиҷорат бо кишварҳои Осиёи марказӣ аз Русия ҳам пеш гузаштааст, чун кишварҳои минтақа мехоҳанд ҳамкориҳои худро гуногун ҷабҳа сохта пойбандиашонро ба Москав кам конанд. бо вуҷуди ваъдаи миллиардҳо доллар сармоягузории иттиҳоди Аврупо ва чин, ба бовари бисёре аз коршиносон дар Осиёи марказӣ, Русия барои нигаҳ доштани кишварҳои Осиёи марказӣ дар мадори худ, ба хусус кишварҳои камбизоатари он мисли Тоҷикистон ва Қирғизистон, кортҳои аслиро дар даст дорад. Русия мизбони аслии миллионҳо муҳоҷири корӣ аз Осиёи марказӣ аст, ки бо интиқоли пули зиёд хонаводаҳои худро таъмин мекунанд. азбаски бекории 10 солаҳост дар минтақа зиёд аст, мардум ночор барои кор ва музди беҳтар ба Русия мераванд. устоди донишгоҳи Душанбе ба радиои Озодӣ гуфт, азбаски Аврупо ва Амрико ҳоло муҳоҷиратро маҳдуд мекунанд, Русия макони даромади миллионҳо тоҷике боқӣ мемонад. агар Русия дархоҳашро барои муҳоҷирон бандад, ба гуфтаи ӯ метавонад сабаби нооромиҳо дар Тоҷикистон ва Қирғизистон шавад ва Москав инро хуб медонад. ташаккур. Тоҳири Сафар буд. бинандагони арҷманд, матлаби радиои Озодӣ бо назарҳои коршиносон дар ин мавзӯъ ба зудӣ дар сомонаи мо озодӣ.орг нашр мешавад.
салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.